салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. бозии дастаҳои Манчестер Юнайтед ва Лион дар марҳилаи якчорниҳоии Лигаи Аврупо аз бозиҳои Лигаи Чемпионҳо ягон камӣ надошт. Магуайр намурду билохира як маротиба барои дастаи Манчестер Юнайтед кори хуб кард. Аслан камбеки ҳамин МЮ дар ин бозӣ муқобили мантиқ ва тафаккури инсоният буд. онҳо дар оддитарин бозиҳо камбек яксу бозӣ карда наметавонистанд. Юнайтед танҳо бори дуюм дар таърихи худ бо ҳисоби 5-0 ғалаба кард. аввалин бор дар соли 1958 онҳо Арсеналро мағлуб карда буданд. рекорди дигари бозӣ ин буд ки бори аввал дар таърихи ҷоми Аврупо дастаҳо дар вақти изофӣ 5 гол заданд ва бори аввал дар таърихи ҷоми Аврупо дастаи Манчестер дар дақиқаи 120 2 гол зад. ин камбеки Юнайтедро ҳамчун бозгашти аср унвон додан дар кор аст. медонам барои баъзе шумо Лигаи Аврупо аҷиб нест, вале тавсия медиҳам ҳамин бозиро як бор тамошо кунед. тактикаи Аморим пас аз голи аввалини Лион нопадид шуд. Рубен Аморим дар 2 гол дар нимаи аввал хеле ба худ боварии баланд пайдо кард ва фориғболиҳои ӯ сар шуданд ки баъдан ӯ ҷазои арзанда ҳам гирифт. якбора 2 гол сар доданд ва Юнайтед ба фалокати ногаҳонӣ дучор гардид ки ҳамаи умедҳо дар театри орзуҳо дар ҳоли аз даст рафтан буд. 10 дақиқаи охири бозӣ барои Каземиро як мини ремонтада буд. бозингаре ки дар 2 мавсими охир ба далели бозиҳои аҷибу нофаҳмо дар услуби Тони Кросс пайваста голҳоро вайрон мекард. дар ин ҷо 2 асист анҷом дод. аммо бузургтарин таассурот ин аст ки Ҳарри Магуайр ғалабаро ба даст овард. 3 голи охирини Магуайр дар ҳайати Манчестер Юнайтед тавассути Сар буд ки ҳар 3 голи ғалабаовар буд. вай аз хати дифоъ дида дар ҷаримагоҳи ҳариф бештар лозим аст. Аморим ӯро барои нақши ҳамлавар дар бозии ахир бар зидди Ноттингем Форест омода карда буд ва ҳоло ӯро барои ҳамла ба майдони ҷаримавӣ фиристодааст. ҳамин бечора ҳамлагар будаасту бузбала гуфта як умр дар қафо мегузоштанд. пас аз бозӣ Аморим ишора кард ки авлавияти Манчестер Юнайтед ҳоло мубориза барои пирӯзӣ дар Лигаи Аврупо аст ва дар Премер-лигаи Англия ба ӯ лозим меояд ки бо ҷавонон таваккал кунад. хулас Манчестер Юнайтед воқеан камбеки таърихӣ анҷом дод ва Рубен Аморим мисли кӯдак аз ҷой бармехесту меафтод. Аморим аввалин бор аз таҳти дил барои Манчестер хурсандӣ мекунад, чун дар ин даста ҳамавақт имкони хурсандӣ кардан пайдо намешавад. аммо онҳо намедонанд ки боз ин дастаро Атлетик Билбао гуфтани даста интизор аст. ин бозиро ба фикрам мухлисони Манчестер бо чашмони пӯшида тамошо мекунанд. дӯстон, беҳтарин хабар махсусан барои онҳое ки дар Россия кору фаъолият мекунанд. ман ба шумо Тибанк тавсия медиҳам ки худи ман чанд сол аст ки муштарии онҳоям. Тибанк хизматрасониҳое доранд ки зиндагии мову шуморо дар Россия осонтар мекунад ва ҳозир мо бо шумо мегӯем. Блек корти дебетии муносибе аз Тибанк барои кор ва зиндагӣ дар Русия аст. бо он шумо метавонед бе комиссия бо пули миллӣ ба Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон ва дигар кишварҳо пул интиқол диҳед. агар шумо ин кортро бо истифодаи пайванди дар тавсиф буда то 30 апрел дархост кунед, метавонед онро 1 сол ройгон истифода баред. онро метавон ба шумораи хориҷӣ бе шиносномаи ё симкорти Русия гирифт. танҳо дархост гузоред ва кортро ба шумо дар ҳама ҷои дар Русия мувофиқ ройгон мерасонанд. танҳо барои сокинони Тоҷикистон кортро метавон на танҳо онлайн, балки дар шӯъбаҳои бонкҳои шарик, яъне ки ташкилоти амонатии қарздиҳии хурди Матин ва ташкилоти амонатии қарздиҳии хурди Эмин Сармоя дархост кард. корт афзалиятҳои дигарро низ дорад. ройгон пур кардани суръатҳисоб бо интиқол аз кортҳои дигар ё бо пули нақд. инчунин метавон маоши худро мустақиман ба ин корт гирифт. гирифтани пули нақд бе комиссия бо обунаи Про барои хориҷиён хидматҳои боз ҳам муфидтар дастрасанд. бо обунаи Про дар суръатҳисоби пасандоз ё амонат шумо фоизи баландтар гирифта пулро зудтар ҷамъ мекунед. ба пайванди дар тавсиф буда гузаред ва кортро бо хизматрасонии солонаи ройгон то 30 апрел дархост кунед. Тибанк барои зиндагӣ ва кор дар Русия. дар бошгоҳи Реал Мадрид нофаҳмиву баҳсҳои калон сар задааст. акнун ба фикрам мушкилиҳои ин даста шурӯъ мешавад. онҳо дӯст намедоранд вақте шикаст мехӯранд. чанде аз лидерон ё худ футболбозони ба қавле гапзани ин даста ба назди Флорентино Перес рафтанд ва шикоят карданд ки дигар ба Карло Анчелоти боварӣ надоранд. онҳо ҳамчунин шикоят карданд ки Анчелоти барои камбек дар муқобили Арсенал нақшаи нодурустро ба роҳ монд.
ӯ гуфтааст ки пуршиддат ва дилчасп бозӣ кунед. Бозигарон бар он ақидаанд ки бо чунин услуб бозӣ кардан таъсир намегузошт. ин шикояти бозигарон баъдан барои худашон дарди сар шудааст. раҳбарияти бошгоҳ баъд як машварати чанд соата ба хулосае омаданд ки ин тобистон аз чанд бозигари ҳайати асосӣ ҷудо мешаванд. дар шорт листи бозигарони аз даста мерафтагӣ ҳатто исми бозигарони ба қавле ситораи реал низ навишта шудааст. аммо ба хотири оне ки бозиҳои боқимондаи мавсимро вайрон накунанд, ҳоло ин рӯйхатро ба бозигарон нишон надоданд. ҳамчунин масъалаи Карло Анчелоти низ мавриди муҳокима қарор гирифтааст. гуфтанд ки тақдири ӯ дар даста аз финали ҷоми Испания вобастагӣ дорад. агар ин навбат ҳам аз Барселона шикаст бихӯранд, шояд ки мутахассис симати сармураббигии Реалро тарк намояд. ана акнун чанд вақти дигар имконияти хеле хуб барои душманони Реал аз дур истода ҷанҷоли байни бозигарони Реалро тамошо карда лаззат мебаранд. Юрген Клоп бармегардад. дирӯз расонаҳои иттилоотии олмон хабареро нашр карданд ки гӯё Юрген Клоп эълон кардааст ки ба кори сармураббигӣ бармегардад. ӯ то ҳадде доно аст ки ин эълонро баъди шикаст хӯрдани Реал расонаӣ кард ва ҳатто гуфтааст ки агар ман ба кори сармураббигӣ баргардам, танҳо ё ба Реал меравам ё ба мунтахаби Бразилия. инро пойгоҳи хабарии Релево расонаӣ кард ва навишт ки Юрген Клоп аз ҳамкорӣ бо ширкати Red Bull даст мекашад. ӯ дар вазифаи рушди самти футболи ин ширкат кору фаъолият мекард ва ба атрофиёнаш гуфтааст ки дигар дар ин вазифа кор кардан намехоҳад. аз ин рӯ баъди тобистон шояд аз ду хоҳиши ӯ якеаш иҷро шавад, ё Реал ё Бразилия. мухлисони Реал чӣ андеша доред? Карлос Тевес, легендаи футболи аргентинӣ, дар ниҳоят ба хулосае омад ки бо футбол хайрухуш намояд. як замон дар дастаҳои англисӣ аз қабили Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед ва Вест Хэм замину замонро меларзонид ва имрӯз дар дастаи Индепендентеи Аргентина ба сифати мураббӣ-бозингар фаъолият мебарад. ӯ ба шабакаҳои маҳаллии Аргентина мусоҳиба додааст ки қарор аст ба наздикӣ бозии охири худро баргузор кунад. ягона хоҳиши худи Тевес дар он будааст ки мехоҳад дар охирин бозиаш дар майдон Криштиану Роналду ва Лионел Мессиро ба сифати меҳмон даъват намояд, чун ӯ бо ҳар дуи легендаҳои футбол дар як майдон бозӣ кардааст. замоне бо пираҳани МЮ бо Криштиану Роналду ҳамдаста буд ва замоне бо пираҳани мунтахаби Аргентина бо Лионел Месси бозӣ мекард. ин идеяи ӯро футболбозони мазкур дастгирӣ мекунанд ё не, вақт нишон медиҳад. дар ниҳоят Месси дар бораи Ламин Ямал гап зад. ҳамлагари аргентинии Интер Майами Лионел Месси дар бораи бозии вингери Барселона Ламин Ямал ибрози назар кард. таъсирбахшии бозии Ламин Ямал баръало маълум аст. ҳама мебинанд ки ӯ дар майдон чӣ кор мекунад ва чӣ кор карда истодааст. вай аллакай ба тими миллии Испания дар Евро 2024 пирӯз шудааст. ӯ ҳамагӣ 17 сола аст, ҳоло ҳам рушд мекунад ва ӯ ҳамчун бозингар рушд мекунад ва бозии ӯро дида худамро ёд меорам. вай хислатҳои бебаҳо дорад. ӯ аллакай яке аз беҳтарин футболбозони ҷаҳон аст. суханони Мессиро дафтари матбуотии Интер Майами иқтибос овардааст. дар мавсими ҷорӣ Ламин Ямали 17 сола дар ҳайати Барселона 45 бозӣ карда 14 гол ва 21 ассист кардааст. Трансфермаркт арзиши футболбозро 180 миллион евро арзёбӣ мекунад. аммо ба таърих нигаред. ҳар касеро Месси таъриф мекард, гӯё ки ӯро чашм мегирифт. боз нашавад мисли Боян Киркич аз Висел Кобеи ҷопон пайдо шавад. дӯстони азиз ва онҳое ки дар мамлакатҳои ғарибӣ қарор доранд, медонам ки дар фасли наврӯз гӯштиниҳои тоҷикистон гӯштиниҳои миллӣ хеле баланд дар сатҳи баланд баргузор мешавад. ман медонам ки шумо имкони омада онро аз наздик тамошо кардан надоред, вале як ютуб каналеро бароятон тавсия медиҳам ки ҳамаи гӯштиниҳои зури миллии тоҷикистонро дар каналаш нишон медиҳад. марҳамат, силкаашро дар поён мегузорам. даромада гӯштиниҳои суннатии миллии худамонро лаззат бурда тамошо кунед. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.